ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Domti J. айни замон дар наздикии Садбарг қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Ашан ва Овир, аз ин тараф бошад кинотеатри Ватан, дар ин тараф Садбарг ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Чулучка. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст дар 8 ошона. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, дар даруни подъезд 3 та лифт мешавад. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. айни замон сохтмони бино идома дорад ва ман ҳамин хонаи фурӯш мебошад. дар ин ҷо симои барқ ва трубаҳои об. хонаи фурӯши имрӯзаамон 3 хонага мебошад бо масоҳати 147 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои навастройка. ҳамаи тирезаҳояш роҳро нигоҳ мекунад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хона нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо метавонед якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраро кунед дӯстони азиз. дар ин ҷо ошхона ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. боз ҷои гардиробам карда метавонед дӯстони гиромӣ. масоҳати хона калон аз 147 метри квадратӣ мебошад. бениҳоят масоҳати калон 3 хонага, лекин метавонед ба 4 хонага ҳам табдил тиен. ва дар хона аз ду тараф теғзона ҳаст. аз ду тараф теғзона мебошад, яъне ҷои кондитсионер. ҳамаи тирезаҳои хона раи калонро нигоҳ мекунад. дар наздикии Садбарг ҷойгир аст. қафои книжни мир бениҳоят минтақаи хуб мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. якчандта мактаб, садикҳо, донишгоҳ, бо транспортам умуман мушкилӣ нест. маркази шаҳр мебошад дӯстони азиз. минтақаи бениҳоят хуб.